Assalomu alaykum. Ya barodar do'stim Moskvada ko'rmak edim. Ami gashnisada zindagi mekadim. Aykor miyomadu faqat hami prikol tomosha mekad. Faqat hami tomosha kadakish prikolay, kinoyay, amin chizay. Bad amin ba u parashtaya bacha bad. Faqat amin ay YouTube, ay amin TikTok чизоем короткий чизою, лекин хели ба маънии чизояку инам хели чизора гӯш мекард, нависта мегирифт. Мо вайра беақл ҳисоб мекардем. Чӣ дар кораи мисол лекин ина ай Москва омадем 2 сол гузашт. Ҳамин приколи тамоша мекардаги одама боя у районда дида будам, чахчах кардем, шиштем. Бо ҳамин ҳолаш айда ҳолиям ҳамин Москва мерава муя. Ҳамин на мошин хариде, на ҳеҷ накарда. ҳамин телефон шай, ҳамин видеош, ҳамин прикол ҳамаш ҳам хеле истодайда. Ин бачара дидем, ин бача Саидмурод Давлатова гӯш мекардай. Боя хеле боя номи чира гуфт? Дел Карнегиро гӯш мекардай. Ба ҳамин чӣ хел дӯст вайҳо хеле ҷамъ кана ба худаш, мисол дӯст, бародарам хеле. Баъд вай бача уже омадем ай Тоҷикистон, я магазин ҳуй кардай, я хеле мошин гирифтай, телефони айфон гирифтай. Ай ҳисоби чӣ мегӯ? Намедонам, хеле омадам, хеле гуфт. Лекин ман худам ҳис карда фаҳмидастам ки ҳама чиз ҳамин дар илм вобаста дорад. Ҳамин кай ки илм надорӣ, пеши туман боринай, туман ту намебинӣ. Ҳамин дарини майнаи сарта ҳама чи алашай. Хеле ровная, хеле роҳ нестай ки ҳамин хеле бирай. Ҳама чи галаговай, алаш. Я фикрат қапида ос мебара, фикрат қапида ос мерава. Бо ҳамин прикол тамоша кардасти, гап заниям ҳама ай TikTok дидаги, ай YouTube дидаги приколора гап мезани. Я хеле гапои ба маъни нест. Ин бача гап задастай, масъала додастай ки чӣ хеле ҳуй кунӣ, чӣ хеле кунӣ, чӣ хеле пула падандоз кунӣ. Короче, я 3 сол бояд ки пул ҷамъ кунӣ. Ҳеҷ чӣ набоша, мега 150,000 сомонӣ ҷамъ кун. Баъд биё я 50 тошта магазин мегирӣ, мисол собственно ага бихар 50 тошта бор бизан, 50 тошта қапида без. То баъд мефаҳмӣ ки кадом борот хушрӯ мерава, ба мондаги 50,000 та ҳамида влажит мекунӣ, корот мерава. Короче, баъди ҳамин 1 сол, ним сол ӯжели камтар ҳамин мардум мешиноса, камтар вай мекунӣ, кор мекунӣ, ӯжели корот пеш рафтан мегирад. Я чӣ дар кораи Москва, Россия мегада. Ина фикри ҳамин прикол, ҳамин секара гуфтастай. Кахара гуфтастай, хеле арманин бачара ҳамин. Оре ҳамин бародара, мо чизеро нигоҳ мекунем, чизеро гӯш мекунем, тамоша мекунем, дар ҳаёти мо прямои короче чӣ мешава? Ё ки плюс, ё ки минус, ё удар мешава, ё ки я хушбахтӣ меёра. Ин ҳамин ганда завистай. Оре ҳамин чиза гӯш кардастем, чира дидастем, тамоша кардастем, ки кати ҷура шудастем, ки кати мисол ҳамсуҳбат шудастем, ҳамира филтрават карда бод дарши бирем ки ҳамин дар ҳаёт чӣ будай, очин важни сенни чиз будай. Ман ай ҳамин я сенни урок гирифтем ки ин чизи нормалияй. Ба ҳамира ба ҳамшумо ҳамфикр шудастам. Бояд ки қадр кунем, вақти худамонро илм бигирем.